санате ки фаротар аз як жанри мусиқавист ва чун ифодакунандаи фарҳанг, забон, оину расм ва таъриху арзишҳои миллиам эътироф шудааст, дилбастагонашро аз доираи милливу минтақавиам васеътар кард ва арзиши умумӣ башариро касб намуд. зеро воқеан ҳам шашмақом шоҳасари мусиқавист ва дар лобалои гиру дорҳои фарҳангиву бегонашавии арзишҳои қавмиву миллӣ ин достони муҳташам мақоми байналмилалиро соҳиб шуд. Аз он ки аз ҳар гӯшаву канори олам мусиқишиносону дӯстдорони санъати воқеан ҳам касбӣ майли ошношавӣ бештарро бо санъати мақомхонӣ доранд, ҳар сол ба душанбе омадаву дар тантанаҳои шашмақом ширкат менамоянд. Симпозиуми байналмилалии мусиқишиносӣ оид ба шашмақом ки имсол бо унвони дурнамои рушди мусиқии суннатии касбии халқҳои шарқи наздик ва миёна дар шароити ҷаҳонишавӣ доир шуд, донандагони соҳаи фарҳангу мусиқидонҳои касбиро аз кишварҳои мухталиф дар шаҳри Душанбе ба ҳам овард. Имконияте фароҳам кард то аз нигоҳи коршиносон масъалаҳои соҳавӣ баррасӣ гардидаву табодули таҷрибаву ҳамкорӣ барои маҳфуз доштани суннату арзишҳои миллӣ бештар роҳандозӣ карда шавад. ин симпозиум бори чорум мешавад ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад. وجود شش مقام و سمپوزیوم در اینجا حرکت بسیار قهرمانانه، حرکتی بسیار فرهنگی و تاریخ ساز است. همانطور که آل سامان در 1000 سال پیش در بخارا این کار رو کردند، امام علی رحمان هم توانستند با وجود چنین سمپوزیوم هایی و وجود چنین تشکیلاتی واقعا فرهنگ تاجیکان رو به جهانیان و به بشریت معرفی بکنن. ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ баробарияти вазорати фарҳанги мамлакат чорумин симпозиуми байналмилалиро ифтитоҳ карда, ин тадбирро барои роҳандозии муколамаи фарҳангӣ муҳим хонданд. Гуфта шуд ки раванди бо сурати ҷаҳонишавӣ бо худ паёмадҳои гуногун дошта, дар чунин шароит муҳим аст ки дурнамои рушди мусиқии суннате коркард ва амалӣ шавад. Зиро ба ин шева метавон санъати асили миллӣ аз ҷумла шашмақомсароиро миёни наврасону ҷавонон рушду тавсия дода, пойбарҷо будани онро дар оянда таъмин намуд. аз насл ба насл ба воситаи густаришдиҳии шеваҳои омӯзиш, рушди омӯзиши илми мусиқӣ метавон шашмақом ва дигар арзишҳои фарҳангиро ба мерос гузошт. Симпозиуми имрӯза бошад майдони мусоид барои таҳияи чунин консепсия бо назардошти андешаву таҷрибаи коршиносони кишварҳои мухталиф маънидор карда шуд. Симпозиум ин чист? Ин майдони баҳси олимон аст. барои ҳамин мо хеле хурсанд ҳастем ки дар ин симпозиум олимон аз мамлакатҳои гуногун иштирок мекунанд ва имрӯз мо имкон пайдо мекунем дар ҳамин толораи зебои китобхонаи миллии Тоҷикистон баҳс мунозира карда якдигарро шунавем ва якдигар мувофиқат кунем фикрҳои рушд ёфтаро ва аз пайи иҷрои мақсадҳои оянда гардем. дар чорумин симпозиуми байналмилалии мусиқишиносӣ оид ба шашмақом намояндагони кишварҳои мухталиф Узбекистон, Туркманистон, Озарбойҷон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон ба тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ иштироку суханронӣ карданд. Иштирокчиён ба масъалаи пайдоиши ин падидаи нодири мусиқӣ, мавқеи он дар рушди санъат дар асрҳои гуногун, шеваи омӯзиш ва то ба имрӯз ба мерос мондани шашмақом таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. дар ҳошияи симпозиуми мазкур ки бахшида ба рӯзи шашмақом баргузор гардид, дигар масъалаҳои вобаста ба рушди мусиқии суннатии касбии халқҳои шарқи наздик ва миёна дар шароити ҷаҳонишавӣ таҳлилу баррасӣ карда шуд.